ба муносибати рӯзи омӯзгорон ва рӯзи забони давлатӣ 3 октябри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон чорабинии идеологии фарҳангии ҳайати профессорону омӯзгорони муассиса зери унвони забон ҳастии миллат омӯзгор чароғи маърифат доир гардид, ки дар он раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе абдураҳим шоҳиён ва узви иттифоқи нависандагони тоҷикистон ато ҳамдам иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон саторзода бобоҷон абдуҷаббор ҳозиринро бахшида ба ин ҷашнҳо таҳният намуда иброз дошт, ки рӯзи забони давлатӣ ва рӯзи омӯзгорон ҷашнҳое мебошанд, ки ба ташаккули тақвияти ҳуввияти миллӣ ва ояндаи давлатдории миллии тоҷикон нақши созгор мегузоранд. агар омӯзгор машъалафурӯзи роҳи саодат мураббии насли бомаърифату хушахлоқ бошад, пас забон аз муқаддастарин арзишҳои миллӣ аст, ки мавҷудияти ташаккули миллат ба он асос ёфтааст. ба ин маъне, ки миллате ки забони миллӣ надорад тамаддунофар нест, зеро забон пояи ҳастӣ, воситаи муошират ва нишондиҳандаи фарҳангу тамаддуни ҳар як миллат буда, нақши омӯзгор дар нигоҳдошт рушду такомул ва пойдории он муҳим мебошад. аз ин рӯ бедуни забон давлатдории миллӣ, маориф, илм ва фарҳанг наметавонанд ба таври кофӣ рушд кунанд. бояд ҳар як фарди ватандӯст барои покизагии забон ва истифодаи дурусти он дар ҳама бахшҳои ҳаёт кӯшиш намояд. аҳли зиё, махсусан олимону донишмандон ӯҳдадор ҳастем, ки дар шароити рушди босуръати илму техникаи муосир ҷойгоҳи забони модариамонро боз ҳам афзун намуда, бо истифода аз тарвати бузурги луғавии забони тоҷикӣ онро ҳамқадами замона гардонем. зимни баромад ректори донишгоҳ қай намуд, ки дар пайравӣ аз ташаббусҳои маорифпарваронаи ҳукумати мамлакат ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раёсати донишгоҳ бо мақсади баландбардоштани мақому манзилати омӯзгор, сифати таълиму тарбия ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии муассиса пайваста тадбирҳои муассиру самарабахшро дар ин самт амалӣ менамояд. дар идомаи чорабинии раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе абдураҳим шоҳиён андешаҳои хешро дар бораи ҳимояи манфиатҳои милливу давлатдорӣ, баландбардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, арзишҳои миллӣ, нақши иттилоот ва воситаҳои ахбори оммад дар гиромидошти забони тоҷикӣ баён дошт. зимни суханронӣ мавсуқ қай намуд: мо ки давлатдор ва соҳиби истиқлол ҳастем, бояд кӯшиш ба харҷ диҳем, ки давлатамон ва забонамонро гиромӣ дорем ва ҳамчунин афзуд, ки соҳаи маориф ва мавқеи омӯзгор дар сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат яке аз авлавиятҳо ба ҳисоб меравад. дар ҳар як сафаре, ки пешвои миллат ба ин ё он минтақа мекунад, пеш аз ҳама аз ба истифода додани муассисаҳои соҳаи маориф дарак медиҳад. сипас ато ҳамдам, узви иттифоқи нависандагони тоҷикистон ва собиқ сармуҳаррири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон, аз талошу кӯшишҳои донишмандону равшанфикрони тоҷик баҳри мақоми давлатӣ гирифтани забон, тозагиву бақои забони модарӣ ва нашри мақолаҳо дар ин маврид ёдовар шуда афзуд 35 сол мешавад, ки таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳимояи забон кору фаъолият бурда 3 китоб аз рӯзгори роҳбари давлат таълиф намудам. аз ҷумла китоби корнамоии Эмомалӣ Раҳмон бо 12 забон тарҷумаву нашр гардидааст, ки боиси ифтихор аст. хизмате ки президенти кишвар ба таъриху фарҳанг ва забони тоҷик кардааст бисёр ҳам бузург аст, ки инро мо бояд донем ва қадр намоем. дар идомаи чорабинии фарҳангӣ ғолибони озмуни шоҳномахонӣ байни донишҷӯёни донишгоҳҳои ҳудудии шаҳри душанбе, ки таҳти унвони шоҳнома оинаи шаҳомати ниёгон дар доираи 400 рӯзи ташаббускорӣ иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷлили 35-солагии соҳиби истиқлолӣ ва рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, муайян ва қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон устодони донишгоҳ барои фаъолияти босамору бенуқсон дар амалӣ намудани ҳадафҳои созандагиву давлатдории донишгоҳ бахшида ба таҷлили рӯзи забони давлатӣ ва рӯзи омӯзгорон бо ифтихорнома қадрдонӣ гардиданд. инчунин устодони донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Файзулло Убайдуллозода ва Гуландом Латипова барои хизматҳои бенуқсони педагогӣ бо нишони сарисинагии аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон мушарраф шуданд. дар охир барномаи фарҳангӣ иборат аз шеъру суруд дар васти омӯзгору забон, рақс, навозиш ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд.